астероидҳое ки тамаддуни инсониро нобуд карда метавонанд, ҳар 100 миллион сол як маротиба ба замин меафтанд. Бакарас, роҳбари маркази иттилоӣ ва таҳлили таъмини амнияти фаъолияти кайҳон дар фазои наздики Замин дар назди пажӯҳишгоҳи илмии Роскосмос, тибқи як гипотезаи марги динозаврҳо, ки 65 миллион сол пеш ба астероид ё ситораи афтода мубаддал гаштааст, объекти харобшуда пас аз кратери 300 километрӣ дар қаъри баҳр дар соҳили ҷануби Мексика гузошта шудааст. тибқи гуфтаи олимон, ҷисми исмонӣ, ки ба сайёра афтод 10 километрро ташкил медод. мувофиқи ақидаи олимон, бархурд ба Замин бо осмон дар масофаи 10 километр ва қобилияти нест кардани тамаддуни инсонӣ метавонад тақрибан дар 100 миллион сол рух диҳад. дар тӯли тамоми таърихи мавҷудияти одамӣ муосир тақрибан 100 000 сол чунин бархурдҳо вуҷуд надоштанд, гуфт Бакарас. ӯ барои астероидҳои хурд ҳисобҳо кард, ҳамин тавр афтид. чунон ки шумо медонед, дӯстони азиз, астероиди 3 километра агар афтад ба Замин, че рӯй медиҳад ва нисфи дунё тамом мешавад катастрофа ё не? оё ба Тоҷикистон меравад катастрофа ё не? ҳатман нависед дар комментария.